дар ҳунар кӯш ки зар чизе нест, ганҷу зар пеши ҳунар чизе нест. ҳунаре неҳ ки диҳад симу зарад, ҳунари аз ҷону дил ранҷ барад. дуруд бинандагони азиз, барномаи эҳёи ҳунар аст меҳмони хонадони шумо ва мо омадем ба корхонаи зари тоҷӣ ки меҳмони навбатии барномаи худро дарёбем. пас биёед меравем ва бо меҳмони навбатӣ аз наздик шинос мешавем. санъати заргарии тоҷикӣ аз ҳунарҳои бостониест ки дар тӯли асрҳо тағйири шакл, сурат ва мазмун кардааст. вале ба гуфтаи заргарони тоҷик вижагиҳои миллии тоҷикиашро то ҳол нигоҳ медорад. дар заргарӣ амалҳои рехтагарӣ, кандакорӣ, ҳаккокӣ, заробӣ, сайқалдиҳӣ, ҳалоҷӣ ва ҳалдавонӣ истифода мешавад. вижагии дигари маҳсули дасти заргарони тоҷик ба сангҳои қиматбаҳое ки дар бистари хоки ин кишвар нуҳуфтаанд низ вобастагӣ дорад. заргарон дар истеҳсоли маснуоти бадеӣ, зарозевар, асбобу ашёи рӯзгор аз сангҳои гаронбаҳову ранга, лал, ёқут, фирӯза, зумурад, лоҷувард, қаҳрабо, булури кӯҳӣ, ҷамаст, яшм ва ақиқ, аз маводҳои табиӣ, садаф, марворид ва чанде дигар истифода мекарданд. маснуоти сохтаи заргарон ангуштарин, гӯшвор, зебигардан, каҷак, бозубанд, дастбона, ҳайкал, амсоли инҳо аз ҷумлаи зеварҳои маъмулии занҳои тоҷик мебошанд. заргарон дар ороиши маснуоти заргарӣ инчунин аз муҳраҳо васеъ истифода мебурданд. заргарони ҳисор шадаи марҷонро бо панҷаҳои нуқрагини кандакорӣ шуда ки аз 6 то 12 донанд ороиш медоданд. дар байни муҳраи марҷон киштӣ ё туморо бо нақшу нигори қолабӣ ё кандакорӣ аз нуқра месохтанд. иштирокчии навбатии барнома Файзуллозода Муниса мебошад ки соли 1999 ҷашн ба олами ҳастӣ кушодааст. маҳз шавқу рағбати зиёд нисбат ба ҳунари заргарӣ буд ки соли 2015 ҳуҷҷатҳои худро ба коллеҷи расомӣ ба номи Мирзо Раҳмат Олимов супорида тӯли 4 сол ҳунари заргариро дар ин даргоҳи маърифат аз худ намудааст. тӯли 2 сол мешавад ки дар корхонаи зари тоҷик ба ҳайси заргар кор ва фаъолият менамояду ашёҳои заргарии зебову дилраборо омода месозад. ӯ ҳамеша кӯшиш менамояд ки дар ҳунари заргарӣ нақшҳои наверо офараду ҳамеша дар мадди аввал бошад. дар озмунҳои зиёде иштирок намудаасту ҳунари волояшро ба маърази тамошо гузоштааст. вале ягона мақсади иштирок дар ин намоишҳо дидан намудан аз ҳунари заргарони дигар ва омӯхтани нақшҳои нав ба нав аст. гарданбанду ангуштарин ва гӯшвораҳои омода намудааш хеле зебою дилрабоянду баробари назар намудан бо боварии комил гуфта метавонӣ ки ин ашёҳо сидқан офарида шудаасту меҳнати зиёде сарф гаштааст. ягона орзуи Муниса ба хориҷа сафар намудан асту ҳунари волои заргарони тоҷикро муаррифӣ кардан. муниса, сараввал хуш омадед ба барнома. ташаккури зиёд. мегуфтед ки чӣ боис шуд ки миёни садҳо ҳунар маҳз ҳунари заргарӣ ба дили шумо роҳ ёфт? ҳунари заргарӣ росташ аз вақте ки худро ёд дорам ба ман хеле писанд аст ва мехостам ки қадами худро ба ҳамин ҳунар гузорам. ва баъд аз хатми мактаб тасмим гирифтам ки ҳуҷҷатҳои худро ба коллеҷи рассомӣ ба номи Мирзо Раҳмат Олимов супорам ва дар он ҷо ба факултети рассом Заргар супоридам, то ҳатто аз модарамам иҷозат нагирифта будам ва дар он ҷо таҳсил кардам 4 сол. мушкилои хеле зиёдро пас сар намудам, аммо ба ин нигоҳ накарда чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо кор ва фаъолият дорам. муниса, чӣ хеле гуфтед шумо аз модаратон ҳам иҷозат нагирифтед? вақте ки он кас фаҳмиданд ки шумо ба анамин коллеҷ дохил шудед ва аллакай анамин ҳунарро интихоб намудаед, онҳо чӣ гуфтанд? чӣ гуна буданд? сараввал зид буданд, аммо дар вақти донишҷӯ буданам вақте ки медиданд ман чӣ қадар талош мекунам пазируфтанд. баръакс дастгирӣ мекарданд. рӯзҳои сахтро пас сар намудам, дастгирӣ мекарданд. дастгирӣ он кас буданд ки ман ба ин ҷодаҳо расидам. хуб муниса, чӣ хеле ки мегӯянд ҳеҷ кор ба осонӣ ба даст намеояд. шумо чӣ гуна мушкилиҳоро дар ана ҳамин ҷода паси сар кардед?
мушкилиё на он қадар зиёд буд, аммо дар вақти донишҷӯям буд, барое ки ман умуман тасаввуро надоштам дар ин касб. Бо дастгирии муаллим, аввалин устоди ман Назир Матов буданд, ки нозикиҳои касби заргариро ба ман омӯхтанд. Аз он шахс ман хеле миннат дорам. ҳамаи чизро паси сар намудам, мушкилиё буданд. аввалин бор ба коллеҷ рафтед, шумо ҳатто дар бораи заргарӣ ягон фаҳмише надоштед. хуб, бо дастгирии устодон гуфтед, баъдан ҳамаи нозикиҳоро фаҳмондам ба шумо. айни замон бароятон осон шудааст? бале, нақшу нигорҳои навро рӯз ба рӯз омӯхта истодам. Заргарӣ ин ман нест. рӯз ба рӯз бояд биомӯзӣ, барое ки рӯз ба рӯз айни ҳол мо дар асри 21 зиндагӣ мекунем. техника, технология пешрафта аст, муди нав мешавад, одамон фармоишҳои нав ба нав, мудҳои нав ба нав. ҷавонон ҳозир бисёртар ба мудҳои замонавӣ алоқаманд аст. барои ҳамин мо ҳам кӯшиш мекунем ки ба мудҳои нав ҳам сару кор кунем. буданд рӯзҳое ки аз интихоби намудаатон пушаймон шуда бошед? На, то ҳол нашудааст ки ман аз интихоби касби худ пушаймон шуда бошам. шахсе ки касби худро дӯст дорад, ин қадар талош кунад, фикр мекунам ҳеҷ вақт пушаймон намешавад. дар анамин ҳунари заргарӣ бештар ба шумо чӣ писанд аст? кадом қисмати кор писанд аст? бисёртар қисмате ки ба анҷом мерасад, ки ман хеле мунтазир мешавам ки ҳамун гӯшвора аст ё дастмона аст чӣ гуна меояд. бисёртар талош мекунам тез ба анҷом расонам. аввалин ашёи омода кардаатон чӣ буд? гарданбанд, гӯшвора ё дастмона? аввалин ашёе ки ман омода намудам ин гӯшвора мебошад, ки то ҳол дар болои мизи кории худ гузоштаам. анамон аввалин кори кардаатон камбудиҳои худро доранд? хело ҳам зиёд камбудӣ дорад ва хело ҳам хубтар ман ислоҳ шудаам. беҳтарин аст. чӣ қадар вақт мешавад ки ба омода кардани ашёҳои заргарӣ машғул ҳастед? тӯли 2 сол мешавад ки дар зараи тоҷик ҳамчун заргар кор ва фаъолият дорам. ва дар 4 соле ки дар коллеҷ мехондед, он ҷо ҳам омода мекардед? аз сабабе ки касби ман, интихоб кардаи ман ҳамчун рассом заргар буд, он қадар вақт намеёфтам. ба дигар дастҳо машғул мешудам, рассомиям мекардам. ҳоло бошад дар ин ҷо ҳол мекунам. тӯли 2 сол шудааст. акнун тамоми рӯзро барои омода кардани заргарӣ, ашёи заргарӣ истифода мекунед. хуб, чӣ хеле гуфтед рассом заргар таҳсил мекардед. анамин рассомӣ ба заргарӣ алоқа дорад? бале, хеле алоқа дорад. бисёртар рассом ин эҷодкор аст, бояд эҷод кунад, эҷоди худро кунад. ман бисёртар мехоҳам ки нақшҳоро омехта мекунам ва худаш мешавад як ангуштарин ё гӯшвора. хуб, анамин зиёдтар ҳунари дастӣ мебошанд? дар ҳама ин коргарони зари тоҷик шахсан мо ҳамамон дастӣ кор мекунем. тамоми корҳоятон? тамоми корҳоямон дастӣ ҳастанд. мушкил нест? мушкил шахсе ки корашро дӯст дорад, барои мушкил нест. рӯзи кориятон чӣ гуна сар мешавад ва чӣ гуна ба анҷом мерасад? рӯзи кориам аз соати 8 сар мешавад ва ҳамчунин ба корҳои заргарӣ машғул мешавам. ангуштарин месозам, бо ҳамкарам механдем ва ашёи сохтагии онҳоро мебинам, дар ҳайрат мемонам. боз ба ман илҳоми нав мебахшад, ки манам мехоҳам ки аз ваё беҳтарашро созам ва хубтарашро. онҳо мехоҳанд аз шумо пештар бошанд? бисёртар боз мефаҳмонанд. дар ин ҷо дар корхонаи мо шахсоне ҳастанд ки тӯли 20 сол мешавад ки кор ва фаъолият доранд. боз онҳо беҳтар аз ман то ҳол 9 сол шудааст кор мекунам ва онҳо нозикии касби заргариро онҳо хубтар медонанд аз ман дида. кадоме аз маслиҳати онҳо дар гӯши шумо то ҳол истодааст? ба ман гуфтанд ки ҳеҷ вақт натарс. вақте ки ҳамун ашёро ҳатто наметонӣ, умуман тасаввурот надорӣ, ҳеҷ вақт нагӯ ки ман наметавонам ва намекунам. ҳолатҳое мешаванд ки ҳамкорон мегӯянд ки Муниса, ман инро гир ё паят кун, васл кун ё инаша гир, тоза кун. ман ҳамун чизро якум бор мебинам дар ҳаётам. умуман тасаввурот надорам, аммо намегӯям ки не намекунам, не наметавонам.
як кор мекунам ки аз уҳдаш бароям. бориш шудааст ки анамон ашёе ки хостанд аз шумо ки онро омода кунед, вале шумо тавонистам гуфтеду онро омода карда натавонистед, аз уҳдаи кор набаромадед? На, то ҳол нашудааст. Ман кори худро хеле дӯст медорам, диққат медиҳам, кӯшиш мекунам ки аз ягон кас гап нашунавам. беҳтарин аст дар заргарӣ амалҳои рехтагарӣ, кандакорӣ, ҳалдавонӣ, ҳаккокӣ ва ҳамчунин заробӣ истифода карда мешавад. Ва мехостам донам ки имрӯзҳо заргарон аз кадоме ин амалҳо бештар истифода мебаранд? бештар дар заргарон умуман дар ҳамин зари тоҷики мо, дар корхонаи мо бештар рехтагарӣ ва кандакорӣ истифода мешавад. худи шумо кадом амалҳоро иҷро мекунед? Кандакорӣ. беҳтарин аст. ва мехостам бидонам ки интихоби сангҳои ороишӣ дар анамин ҳунари заргарӣ чӣ гуна нақш мебозанд? ҳар як заргар бояд интихоби худро дошта бошад, ки бисёртар ҳолатҳое мешавад ки муштарӣ ба мо фармоиш медиҳад, аммо ба мо мегӯянд ки ҳамин сангро интихоб кун, аммо онҳо умуман тасаввурот надоранд ки ба ҳамин ҷавоҳирот умуман он санге ки вайо интихоб карданд умуман мутобиқ нест. Баъд мо бо онҳо суҳбат мекунем ки ане санг ба ин мутобиқ мебошад, инаш ба ин. барои ҳамин хеле муҳим аст, рангҳо муҳим аст, сангҳо муҳим аст, роли хубро мебозад. яъне нақши асосиро анамон сангҳо мебозанд. бале, шудааст ки анам хел ки боз мехоҳанд ки ранги интихоб кардаи худашон бошад, вале дар охир боз анами хел ҷанҷол мекунанд ки ин ба сохти дили онҳо нашуд. бале шудааст. мо кӯшиш мекунем ки ба онҳо фаҳмонем. шахсоне мешаванд ки мефаҳманд, ҳастанд шахсоне ки чизи фармоиши худашонро ба дили худ мехоҳанд бишаванд. мо ҳам кӯшиш мекунем ки ба дили онҳо кор кунем. мо зид нестем. то имрӯз чӣ қадар ашёи заргариро омода кардаед? ҳисоб надорад. ҳисоб надорад. ва дар интихоби сангҳо бароятон шудааст рӯзе ки боздигарон гуфта бошанд ки интихоби шумо он қадар хуб нест, шояд ин рангро интихоб кунед, дӯстатон бошад ё ҳамкоратон? ҳолатҳое мешаванд, бале аммо ман пеш аз интихоб намудани ранг ё маҳсуле ки ман тайёр менамоям муошират менамам бо ҳамкоронам, фикри онҳоро мефаҳмам, бо маслиҳати онҳо кор мекунам. лал, ёқут, фирӯза, лоҷувард, яшм ва ҷамаст анамин сангҳое мебошанд ки дар хоки Тоҷикистон, дар хоки ватанамон вохӯрдан мумкин аст. ва мехостам бидонам ки дар анамин корхонаи шумо кадоме аз ин сангҳоро вохӯрдан мумкин аст ва имрӯзҳо умуман тамоми заргарон кадоме аз ин сангҳоро дар ашёи заргарии худ бисёртар истифода мекунанд? бисёртар лал, изумруд ва фирӯза истифода мешавад. дар гӯшвораҳо, дар ангуштаринҳо бисёртар истифода мебарем. бисёртар дар инҷо дар корхонаи мо ҳамаи чиз аз сангҳои табиӣ истифода мебарем. ҳамаи ашёе ки мо месозем ҳамаш аз сангҳои табииянд. вақте ки мизоҷ меояд, фармоиш медиҳад, онҳо низ интихоби сангро худашон мегӯянд ки барои мо аз лал бошад ё ин ки аз марворидҳо интихоб намоед? бале, гоҳ вақт мешавад ки онҳо худашон фармоиш медиҳанд, сангашон худашон мебиёранд. вақте ки ман маълумоти заргариро хондам ва дар он ҷо чашмам ба маълумоте расид ки заргарони ҳисор зиёдтар дар масноти заргарӣ муҳраҳоро истифода мебурданд дар замонҳои пеш. имрӯзҳо чӣ муҳраҳоро дар анамин ашёҳои заргарӣ истифода мебаред ё на? шахсоне ҳастанд ки истифода мебаранд, аммо то ҳол ман истифода набурдам. дар хотирам аст ки ҳангоме ба хабаргирии бобою бибиам мерафтам, ягона чизе ки диққати маро ба худ ҷалб мекард гарданбанди бибиам буд ки он аз тангачаҳои хурд рӯи анамон гарданбанд овезон буд. ва имрӯз бошад намедонам аз чӣ дигар аз анамон гарданбандро ман вонахӯрдаам. чаро имрӯз аз анамон гарданбандҳои қадимам хусусан анамон тангачаҳо дигар омода намекунанд? аз фармоиши мизоҷ вобастагӣ дорад. бисёртар ба мо фармоиш медиҳанд арӯсон, аммо ҳоло бошад ҷавони нозираи мо бисёртар ба мудҳои нав алоқаманд шуданд, аммо ба ман писанд аст. вақте ки мизоҷ меояд ва ба шумо фармоиш медиҳад, онҳо расмеро меоранд ё ин ки аз фикри худашон мехоҳанд ки шумо анами хел ангуштаринро омода кунед? гоҳ вақт мешавад ки аз фикри худ ва гоҳ вақт мешавад ки мо ба онҳо расм пешниҳод менамоем, онҳо интихоб менамоянд ва ҳастанд
ҷойҳое ки ба онҳо писанд нестанд мегӯянд ки иваз намоед. ва яъне аз чанд нақш мешавад ки як нақшро омода созед? нақшҳояшонро дигаргун мекунем. чӣ хеле ки шумо гуфтед ҳама ин ҳунари дастӣ мебошад ва вақте ки гӯштвора мебошад дуто ҳастанд. дар вақти омода кардан яке аз дигаре фарқ намешавад, яъне калонтар ё хурдтар намеояд? касби заргарӣ хеле нозук аст. шахс бояд чӣ қадар аҳамият диҳад ба ин касб ки мешавад рӯзҳое ки вақте ки дар вақти корӣ ё ки фикрат парешон бошад, вақте ки аллакай омода мекунӣ, як қисматаш не, як қисматаш дигар аст. Гоҳ вақт мешавад, аммо шахсе ки аҳамият диҳад фикр мекунам намешавад ин хел. дар оянда чӣ нақшаҳо доред? дар оянда нақшаҳо зиёд ҳастанд. дар оянда нақша дорам ки ба дигар давлатҳо сафар намоям ва нақшҳои нав ба навро биомӯзам ва нақшҳои дигар давлатҳоро бо нақшҳои тоҷикии худ омехта намуда ба худ ягон ашёи хело ҳам навро омода созам ки дар ягон ҷо ҳоло надида бошам. ба нафароне ки анамин ҳунари заргариро аз худ карданӣ ҳастанд, ба онҳо чӣ тавсияҳо доданӣ ҳастед? тавсия доданиам ки ҳеҷ вақт роҳ афтода нашаванд ва дар нимаи роҳ намонанд касби интихоб намудаи худро, барое ки касби заргарӣ хело ҳам мушкил аст. ман ҳам мушкилиҳои хело зиёдро пайсар намудам. орзу дорам ки ҳама вақте ки шахсе ки касбашро дӯст дорад ба ҳамаи чӣ мерасад. муниса, бор дигар ба барномаи мо хуш омадед. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, инҷо барномаи навбатии эҳёи ҳунар ба итмом мерасад ва агар шумо низ ҳунару маҳорате доред ва мехоҳед онро ба тамошобинон нишон диҳед, пас расме аз ҳунаратонро ба инстаграми барнома равон намоед. агар ҳунаратон ба талаботи барнома ҷавобгӯ бошад, пас шумо иштирокчии навбатии барномаи эҳёи ҳунар мегардед. хайр.